ва авф дар назар дошта бошед ки запретҳо мисол ҳамин видваренаҳо вақте отпечатки спориден ин чиза бидонед 100% ки граница мақсад маҳкам шудагӣ нест. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, яъне аз рӯи комментарияҳо саволҳоро мехонем, ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кинен ва ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. ширкати Шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. Инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Шифофармо дар хизмати шумо. бахша нависондай. Салом акаи Сорбон. меган авфи муҳоҷиро мешавад. дар ҳамин мавзӯъ камтарак мефаҳмондем. қонуни авф чӣ шида бошад? дар бораи қонуни авфи муҳоҷирон ҳозир гуфта мешавад ки дар дохили Россия ин чиз бехатогия мақсад 100% чиз ба авф дохил мешавад. шидагӣ ҳаст нафарҳое ки беҳуҷҷат гаштугузор карда буданд то моҳи сентябра муҳлатшон доданд ва бигӯем авфшон карданд ки шумо мақсад ки ҳуҷҷатотона 100% кинед ва қонунӣ гаштугузор кинед, аз Россия баъд депортатсия намешавед. ва авф дар назар дошта бошед ки запретҳо мисол ҳамин видваренаҳо кай кушода мешавад. дар ин масъала ҳозирашда ягон чӣ пешниҳод шидагӣ нест ва дар ин мавзӯъам ҳеҷ чиз гуфта наметавонем ҳозирашда. Назаров нависондай. Салому алайкум Сорбон. худо шуморо 100-сола кина. моро хабардор мекунӣ. раҳмат. зинда бош, обод бош. зинда ва сарбаланд бошед. якояки шуморам касе ки моро ҳар рӯз тамошо мекунад ва видеоҳои моро мақсад ба худаш як чизи манфиат овар қабул мекунад. манон нависондай. Салом акаи Сорбон. ҳозир хизмати алтернативӣ ҳаст ё ки не? меган амира аз байн бурдиянд. не, хизмати алтернативиро аз байн бурдагӣ нестанд. чӣ хеле ки буд ҳастай пеш аз сар шидани призив шумо метавонед рафта муроҷиат кунед ба комиссарияти ҳарбӣ. агар ки қайд кардан номнавис кардан баъдан мисол сафарбар мешин баъди пардохт кардани маблағе ки муайян шудагӣ. азиз Раҷаб нависондай. ному насаб иваз кардагиё да патент метиҳанд. илтимос ҷавоб тиҳед. ному насаб иваз кардагиё агар ки вақти мерен ҳуҷҷатсупорӣ отпечатки месупорен вақти ному фамилияи пештаратон запрет дора ва шумо алиш карда рафтагиен вақти отпечатки супориден ин чиза бидонед 100% ки дарба задани мебурояд ки мисол ному фамилияи шумо дигар аст ва дар ин ҳолат баъдан боз мушкилӣ болои сар мешавад. бе ягон причинаи запрет мисол депортатсия шумо ному фамилия иваз кардагӣ бошед, бале патент метиҳанд. дар ин бораш ягон проблема намешавад. касое ки тамошо кардесем, бародари азиз, агар шумо ягонтатон хоҳед границаи Қазоқистон сафар кунед, одамои дилпир ва боваринок, шумо запрет ҳам дошта бошед, қатъи ҳамон одамо маслиҳат кунед, шуморо граница мегзаронанд. номерошон мебурояд, занг занед, аз номи ма муроҷиат кунед. як нафар нависондай. Салом акаи Сорбон. гапгапи маҳкамшавии граница чӣ шид? ин гапгапи мардумие бародар. гапгапе ки мардум мегӯям хеле паҳн мешавад. официални дар ин бора ягон кас ягон қарор ягон чиз ба имзо расонидагӣ нест. граница мақсад маҳкам шудагӣ нест. як нафари дигар нависондай. Салом акаи Сорбон. ҳозир амир расамошкаи телефонҳо қимат шидааст. ҳамин гап рост ё ки не? бале, расамошкаи телефонҳо қимат шидагиай 20% боло рафтагиай нархш. мақсади гап ки як мисолтон мебиёрам, ҳамин iPhone 16 вақте ки пештар 2-3 моҳ пештар агар шумо расамошка карданӣ мешидед 2500 сум ё 2400 сум буд, ҳозир расамошкаи ҳамин телефон 4200 сум аст. вобаста аз намуди телефону аз намуди таҷҳизот нарха муқаррар мекунанд. меҳриддин нависондай. Салом акаи Сорбон. ман Тоҷикистон омадам. ҳамаи документҳом 100% буд. бо метавонам обратно бирам Россия, документ кунам, кор кунам. бале, вақте ки документҳои 100% қатъигаштагиен, имконият бисёр аст барои ба Россия шуморо роҳ додан. Ашуров нависондай. Салом акаи Сорбон. ба праваи тоҷикӣ мешавад ки ба ҷоакӣ кор кардан гирӣ дар Россия. иҷозат ҳаст ё ки нест? не, иҷозат нест. мисол як рӯз не як рӯз ба даст меафтен, баъд болои сари худтон мушкилӣ мешавад. комроншо нависондай. Салом акаи Сорбон. барои чӣ дар Питер бо таксиёра манъ карданиянд? камтар мефаҳмондед. дар ин масъала канали юристиҷеда видеои пурра кардаем, метавонед дуроин тамошо кунед.
мақсад ки ин чиз аз моҳи октябр қувваи қонунӣ хича пайдо мекунад ки такси ҳайкинӣ манъ мешавад то охири соле ва баъди моҳи декабр мумкин боз иҷозат битиҳанд. як нафари дигар нависонда: салом акай Сорубон, ҳозир мо граница бигзарем, номо нест мешавад айреср ё ки не. шумо граница бигзарен, биёин айсари нав документотона 100% кинен, қонунӣ бикунен, кору фаъолиятона идома битиҳен, бале нест мешавад. дар ҳамин рестр афтодани ном ба хотире мебошад ки шумо ягон ҷарима доштагиен ё бепатент кор кардагиен ё берегистратсия зиндагӣ кардагиен, баъд номтон дар чорни списка меғалтад. ба ҳамин хотир шумо ҳамин қонунҳоро хуб мақсад риоя кунен, ҳамаи ҳуҷҷатҳои заруриву даркориро барои худтон бигирен, ягон мушкилӣ худо хоҳад болои сари шумо намебиёяд. зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.